Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омаден. Касе лайк мондагӣ нест монен лайка. Барои ки навори важна одаме ки трактор ҳайкара метонен. Дар комментария ман номери телефони як бародарам мемонам. Илтимос кардам ки агар кадом тоҷике ки трактор ҳайкара метавонад, ягон раҳзан, ягон диз мошенник, ягонам хеле одами ҳайвон набошад, дар мо занг занад. Агар шумо айхтон уверен набошен, занг назанед. Агар ки айхтон уверен бошен ки трактор ҳайкара метавонен, дасти қалб надорен, ягон ҳилаву найранг наметавонен кара, мақсад пули ҳалол мехоҳен кор карда, дар ин номеро занг занед ва маслиҳат кинед, кадом шаҳр чихелӣ, кадом ҳамаша хитон ба хитон чақчақ кинед, равен кора сар кинед. Аллои меҳрубон ҳамаи ғарибои нигаҳбон бошад. дар ки мо дуогӯ бошем, ободу сарбаланд бошем. Специально варадиконе хи каҷала карагим фарқ наиста фаҳмидем. Бо яго дадалеси варадикота рост ки боше караш.